ассалому алайкум биёндагони азизи барномаи футболи осиё. нашри махсуси барномааморо ба дастаи мунтахаби тоҷикистон мебахшем, зеро пагоҳ соати 20 дар ҳамин варзишгоҳе ки ҳоло мо истодаему дастаи мунтахаби тоҷикистон инҷо тамринҳои худро анҷом медиҳад, бозии дӯстона ё худ таҷрибавии байни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва русия баргузор мегардад. ин бозиҳо таърихӣ ҳастанд. борҳо гуфтаем ки дастаи мунтахаби тоҷикистон бозиҳои таърихии худро анҷом медиҳад ва ин ҳам яке аз бозиҳои таърихие ҳаст ки бо омадани мухлисон боз ҳам шӯҳрату шаҳоматаш боло хоҳад рафт. биёед бо дастаи мунтахаби тоҷикистон шинос мешавем, бо сармураббии он ҳам суҳбат мешавем ва бо футболбозонаш низ. дастаи мунтахаб дар вақти муқаррар вориди варзишгоҳ гардид. таби сармураббии дастаамон Петр Шегерт мисли ҳамешагӣ болидааст. шӯх, хандон, табъи баланд бо тамоми масъулияту таваҷҷӯҳ ба машқу тамрини шогирдон фаро гирифта шудааст. ӯ ба ин машқҳо аз 10 ноябр шурӯъ кард. ба қавли худаш беҳтаринҳои футболи тоҷикистонро даъват намуд, то якҷо биёянду ӯ ҳайати асосии худро барои ширкат дар бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё дар Қатар интихоб намояд. дар ҳақиқат чунин ҳам ҳаст. дар силсила бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳону Осиё ва ҳам бозиҳои охирини ҷоми Малики Таиланд ки бо пирӯзии дастаи мунтахаби кишварамон ҷамъбаст шуд, Петр Шегерт на ҳама бозигаронро гирд оварда тавонист. аз бозӣ бо дастаи мунтахаби Россия чӣ нигаронӣ дорад? What do you expect from a friendly match with the national team of Russia? First of all, salam alaikum to everybody in Tajikistan. албатта ин вохӯрӣ ниҳоят муҳим аст, аммо барои мо масъалаи асосӣ ин бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ба шумор меравад. мо бояд ба он тайёрӣ пухта бинем. ин бозӣ ҳам як зинаест барои омодагӣ ба он. дар бораи мунтахаби Россия чӣ гуфта мумкин аст? дастаи арзанда ва ниҳоят пурқувват ва санҷидани футболбозон аз манфиат холӣ нест. мо бозии ниҳоят зебо нишон доданӣ ҳастем. Петр Шегерт ба ҳайати даста як қатор бозигарони навро ҳам шомил кард ва аз 28 нафар онҳо иборатанд. бори аввал шумораи легионерҳо ба 15 нафар расид. 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 12 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагар ҳоло дар таркиби мунтахаб ҷамъ омаданд. ба хотири шиносоӣ мо онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунем. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муҳриддин Ҳасанов, ҳарду аз Истиқлол, Шорух Қирғизбоев, Хуҷанд. ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳаннонов, Персполиси Эрон, Зоир Ҷӯрабоев, Сурхон Ӯзбекистон, Манучер Сафаров, Локомотив Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов, Динамо Авто Молдова, Аҳтам Назаров, Сиёвуш Асроров, Алиҷон Кароматуллозода, Далер Имомназаров, ҳама аз Истиқлол. нимҳимоятгарон Алишер Ҷалилов, АГМК Ӯзбекистон, Парвизҷон Умарбоев, ЦСКА 1948 Булғористон, Амирбек Ҷӯрабоев, Юнайтед Сити Филиппин, Эҳсони Панҷшанбе, Зубоҳани Эрон, Алиҷони Айнӣ, Краснодар 2 аз Россия, Комрон Турсунов, Трау аз Ҳиндустон, Муродалӣ Ақназаров, Анталия Спор, Туркия, Хусрав Тоиров, Атирау Қазоқистон, Салам Ашурмуҳаммадов, Броук Бойз Русия, Муҳаммадҷон Раҳимов, Истиқлол, Хуршед Абдуллоев, клуби марказии варзиши Артиш, Азизбек Ҳаитов, Динамо Душанбе ва ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Ислоч Беларус, Рустам Соиров, Левадия Эстония, Манучер Ҷалилов, Шервонӣ Маҳбатшоев, ҳарду аз Истиқлол, Нуриддин Ҳамроқулов аз дастаи Хатлон. ҳолати футболбозони тоҷик чӣ гуна аст ва дар кадом сатҳ қарор доранд? What is the condition of our players? At the moment we have a lot of problems. мушкилиҳоямон хеле зиёданд. дирӯз Зоир Ҷӯрабоев ва Манучер Сафаров ба даста ҳам рӯ шуданд. онҳо бо душворӣ ба Душанбе расиданд. ҳавопаймо 12 соат дар роҳ буд. ҳанӯз Алишер Ҷалилов ва Парвиз Умарбоев
ба даста ҳамроҳ нашуданд ва имшаб ба душанбе хоҳанд расид. 4 бозингар аз машқҳо дур монданд ва мо ҳамарӯза 2 маротиба тамрин мекардем. Намедонем, ки дар кадом сатҳ қарор доранд ва аз онҳо чӣ талаб кунем. Табрез ва Алиҷон ба назарам бозӣ намекунанд. Бо ин 19 бозингаре, ки ҳоло инҷо ҳастанд, боварӣ дорам, ки хуб тайёрӣ диданд. Мо аз ин вазъият шод нестем. Шояд омодагии мо ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё беҳтар мешавад ва мо метавонем комилан бо ҳама ҳайат тайёрии баробар бинем. Ҷалилов ва Умарбоев бо мо танҳо як тамрин мегузаронанд. Ин кофӣ нест. Аммо бозии дӯстонаи мо бо дастаи мунтахаби ҳамсояи кишвар ба чизе монеа нахоҳад шуд ва умед дорам, ки бозии ҷолибе нишон медиҳем. футболбозони тоҷик дар кишварҳои гуногун бозӣ мекунанд, аммо мутаассифона қисми зиёдашон дар курсии эҳтиётӣ бознишастаанд. Дар бисёр маврид аз 20 то 30 дақиқа ба майдон ворид мешаванду халос. аз ин рӯйхат бармеояд, ки ҳеҷ нафаре аз мадди назари мураббиёни дастаи мунтахаб берун намондаанд. шояд боз нафарони дигаре пайдо мешаванду ба дастаи мунтахаб шомил мегарданд. кадом услуби тактикаи бозиро шумо дар бозӣ пешбинӣ кардаед? What kind of tactics do you want to use for the game between Russia? Very good question. бисёр саволи хуб. ман метавонам барои мардуми Тоҷикистон дар ин бора бигӯям, вале инро мардуми рус агар фаҳманд, барои мо душвортар хоҳад шуд. аз ин хотир дар ин бора чизе намегӯям. мебахшед. Петр Шегерт дар бозиҳои охир тактикаи услуби гуногунеро истифода бурд ва ба комёбӣ ҳам ноил гардид. ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё баромаду дар мадори бозиҳои ҷоми Малики Таиланд, Малайзия ва Тринидад ва Тобаgoро шикаст дод. акнун метавонад пагоҳ дар муқобили дастаи мунтахаби Русия он бозиеро нишон диҳад, ки мо интизор ҳастем. барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон вақти омодагӣ ба бозӣ бо дастаи мунтахаби Россия кофӣ буд? албатта тавре гуфтам, вазъиятамон хеле мушкил буд ва вақти каме барои тайёрӣ доштем. аз 6 то 8 бозигарамон аз оғоз ба машқҳо фаро гирифта нашуданд. агар Алишер Ҷалилов, Сафаров ва Парвизҷон Умарбоев боз як рӯзи дигар бо мо тамрин анҷом медоданд, хеле хуб буд. ҳар вақт мо ҳамин гуна мушкилӣ дорем. дар вақти муқарраршуда бозигарон ба даста ҳамроҳ намешаванд. агар мо тайёрии бештару дарозтар дошта бошем, бозии футболбозон беҳтар мегардад. ташаккур мегӯям ба ҳама клубҳои Тоҷикистон, ки барои баробар кардани ҳайат бозигарони беҳтарини худро бо ҷавононашон ба мо ҳамроҳ карданд. мушкили мо бо легионерҳое, ки ба даста дер мепайванданд, ҳамин аст. мухлисони футболи тоҷик шуморо дӯст доштанд. ба онҳо гуфтание доред? ман мардуми меҳмоннавози тоҷикро дӯст медорам ва барояшон дуо мекунам. ман ҳамеша бо онҳо ҳастам. барои суҳбате бо футболбозон доштан иҷоза нашуд, вале мо тавонистем мусоҳибаи дарвозабон Рустам Ятимовро пайдо кунем. В России, так скажем, я прошел все стадии юношеского футбола. Там был заявлен за первую команду, но так не удалось мне дебютировать именно в России во взрослом футболе. Дебютировал я здесь во взрослом футболе. А так, думаю, будет не просто хорошая организованная команда. Все футболисты выступают в премьер-лиге. Хорошая лига с хорошими скоростями, с качественными легионерами. Будет непросто, но со всеми можно играть. Все мы люди, и можно обыграть любые команды. Чуточку везения и самоотдачи, я думаю, будет полный стадион, и это нам должно сыграть на руку. Ну, все ребята, кто в сборной, все обучены. И понятное дело, то, что в России сейчас более такая молодая команда. Я считаю, то, что это, так скажем, со стороны самоотдачи парни, как бы, ну, тоже, кто дебютирует, там, кто там только начинает играть, будут отдаваться, им неважно, с кем играть, где играть, им самое главное играть за сборную своей страны, и поэтому будет непросто, но
Будем готовиться, я думаю, разберем их досконально, покажут сильные и слабые стороны. Но это работа тренерского штаба. А так настраиваться будем, как всегда, как и на игры чемпионата, за клуб, как и за сборную на другие игры. шоми гузашта дастаи мунтахаби Россия ба шаҳри Душанбе расид. истиқболи самимии Федератсияи футболи Тоҷикистону мухлисон онҳоро ба ваҷд овард. дастаи мунтахаби Россия аз пурқудраттарин дастаҳои мунтахаби футболи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. агар воқеаҳои охири сиёсӣ тақдири ин дастаҳо торик намекард, шояд футболбозони рус ба чемпионати ҷаҳони соли 2022 ба Қатар мерафтанд. дастаи мунтахаби Россия дар радабандии Федератсияи футболи умумии ҷаҳонӣ дар зинаи 33-ум ва тими миллии Тоҷикистон дар мавқеи 108-ум ҷой гирифтанд. футболбозони рус 24 сентябри соли равон дар як вохӯрии дӯстонаи таҷрибавӣ дастаи мунтахаби Қирғизистонро бо натиҷаи 2-1 дар варзишгоҳи Долон Умурзакови шаҳри Бишкек мағлуб карданд. сармураббии русҳо Валерий Карпин бо худ ба Душанбе 26 бозингар овард. бо даста дарвозабон Матвей Сафонов аз клуби Краснодар, ки дар бозии охири Лигаи бартари Россия ладъ бардоштааст, ва Антон Зинкевский муҳофизатгари дастаи Спартаки Москав бо вазъи саломатӣ ҳамроҳ нашуданд. Далир Кузяев аз Зенити Санкт-Петербург пеш аз бозии дӯстонаи Тоҷикистону Россия ба мунтахаби ин кишвар ҳамроҳ хоҳад шуд. Далер имрӯз дар вухӯрии Зенит бо Факел дар сафар ҳунарнамоӣ хоҳад кард. гумон меравад, ки дар варзишгоҳи марказии пойтахт ӯ дар назди мухлисон сухан гӯяд. Сюда понятно, что приехали, понятно, что это товарищеский матч. Ну, как любой спортсмен, наверное, все хотят выигрывать, так же, как и наша сборная, так и сборная Таджикистана хочет выиграть, естественно, нормальное явление. Вот, ну и на поле посмотрим, кто сильнее. Понятно, что еще хочется и посмотреть, в нашем случае, во всяком случае, хочется посмотреть игроков, которые не участвовали еще в международных матчах. Так что несколько задач сразу. Валерий Георгиевич, а вот такой прием, тюбетейка, шарф, смотрите, автобус в национальных цветах. Понятно, что мелочи, но приятно? Очень приятно, естественно, конечно. И в Кыргызстане был очень душевный прием, и здесь уже даже сейчас по 10 минутам понятно, что будет так же, наверное. Спасибо. Спасибо. дар бораи бозии байни дастаҳои Тоҷикистону Россия коршиносон назари зиёди худро дар расонаҳои иҷтимоию телевизиону радиоҳо баён карданд. дар ин бора мо суҳбати коршиноси футболи кишвар Ковати Лавпур, ки дар Туркия қарор дорад, дастрас кардем ва пешкаши шумо мегардонем. расонаҳои хориҷӣ ва сомонаҳои байналмилалӣ пешгӯӣ мекунанд, ки тими миллии Русия дар ин бозӣ қавӣ аст ва бозии беҳтарро нишон медиҳад. вале мо ба такя ба бозиҳои тими миллии охири Русия агар кунем, тими миллии Русия танҳо дар як соли охир танҳо бо тими миллии мунтахаби Қирғизистон бозӣ кардааст ва начандон бозии ҷолиб нишон додааст. ва мо мутмаин ҳастем, ки дар ин бозӣ ситоди мураббиён бозикунони хуберо ҷалб мекунанд ва бозии хубро нишон медиҳанд. барои бозикунони тими миллии кишвар ин бозӣ хеле бозии муҳим аст, чун бештари тимҳои Русия ва кишварҳои Балтикӣ баъди ин бозӣ метавонанд, агар бозикунони тоҷик хуб маҳорати худро нишон диҳад, ба тимҳояшон ҷалб кунанд. ва боварӣ дорам, ки барои ин бозӣ раиси бошгоҳҳои кишварҳои Русия ва кишварҳои дигар барои дидан ва ҷалби бозикунони тоҷик меоянд ва футболистони тоҷик маҳорати хуби баланди худро дар ин бозӣ нишон медиҳанд. ва умедвор ҳастам, ки дар ин бозӣ тими миллии Тоҷикистон бозии хуб ва на танҳо бозии дифоӣ, балки бозии ҳамлаварӣ нишон медиҳад ва ҳисоби 1-0 тими миллии Тоҷикистон пирӯз мешавад. бармегардем ба варзишгоҳ ба тамринҳои дастаи мунтахаби Тоҷикистон. аз сабаби он ки дастаи мунтахаби Россия машқҳои пеш аз бозии худро имрӯз дер баргузор кард, натавонистем ба шумо аз ин машқҳо ва ҳайати он чизе гуфта бошем. футболбозони мо бо рӯҳияи қавӣ ҳамаи тамринҳои пешбинишударо анҷом доданд ва рӯҳашон болидааст, зеро дар пеш бозии таърихии дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст ва онҳо дар он нақш меофаранд. дӯстони гиромӣ, мехостем бо футболбозон ҳам мусоҳиба анҷом диҳем
то манзури шумо гардад. аммо чун дастаи мунтахаби тоҷикистон ба бозии ниҳоят муҳим омода мешавад, аз мо хоҳиш карданд ки онҳо бо машқҳо фаро гирифта шуданд ва фикру зикрашон ба он бозӣ аст ва ба онҳо кордор нашавем. хуб мо ҳам онҳоро хуб мефаҳмем, аммо бозӣ ки тамом шуд ҳатман мусоҳибаҳои худро анҷом медиҳем, зеро дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон бисёр бозигароне ҳастанд ки мо бо онҳо ҳатто шинос ҳам нестем. ба ҳар нав беҳтарин бозигарони кишварамон дар ин ҷо гирд омаданд ва Петр Шегерт аз онҳо умед дорад ки натиҷаи дилхоҳе ба даст меорад. чун гуфтем бозии таърихӣ аст ва Россия бори аввал ба Тоҷикистон дастаи мунтахабашро дар назар дорам омадааст, ин аз назари мухлисон берун нахоҳад монд ва мо даъват ба амал меорем ки шумо ба варзишгоҳ оед ва дар якҷоягӣ тавонем бо дастгириямон як натиҷаи дилхоҳеро бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба даст орем. ин ҷо мо бозиеро мебинем ки дар ҳақиқат ҳаддаш хеле баланд аст, зеро аврупоиён ҳатто дастаи мунтахаби Россия ки метавонист ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон ба Қатар равад, ин ҷо омадааст.